ҳамаш дастоварди шумо меҳнат кардем, заҳмат кашидем, имрӯз ба чунин мартаба расидем. Рафтода шидан дар кор нест. ҳаёт, зиндагӣ, варзиш ҳам мубориза аст. ҳам бурд дорад, ҳам бохт дорад. ин аввалин бор аст дар таърихи футболи тоҷик ба чунин сатҳ баромадан. бовари комил дорам ки дар оянда низ аз индам хубтару беҳтар мешавад. рафтода нашавем. шумо аллакай саҳифаи таърихи тоҷикро тағйир додед дар футбол.